маркази экологии ҷавонон дар доираи лоиҳаи энергияи устувор барои коҳиш додани ҳафҳо ба бешаи палангон фаъолият намуда, бо ҷамоатҳои деҳоти атрофи маъмунгоҳи бешаи палангон ҳамкорӣ мекунад. мақсади кори мо ҷалби ҷамоатҳои маҳаллӣ ба таъмини устувори экологии захираҳои табиӣ мебошад. лоиҳа имкон дод ки занони деҳот на танҳо ба омӯзиш, балки ба ҳифзи гуногунии биологӣ ҷалб карда шаванд. бисёри онҳо дарахту бутта шинонда, нигоҳубини боғҳоро беҳтар намудан ва усули гуногуни сарфаи баланд бардоштан, сарфаи обро истифода бурда баланд бардоштани ҳосилхезии заминро ба кор мебаранд. дар наздикии деҳаи мо маъмунгоҳи бешаи палангон мавҷуд аст ва мо кӯшиш мекунем ки гуногунии биологиро дар минтақаи сарҳадӣ нигоҳ дорем. ҳосилхезии заминҳо дар заминҳои кишоварзӣ ва қидаи назди беҳтар созем. дар ворихи имрӯза мо роҳи баланд қатъи бардоштани ҳосилхезии заминро дида баромадем. мо донишгоҳи гирифторӣ дар минтақаҳои худро тартиб хоҳем кардем. насосе ки ман дар боғи худам насб кардам, нигоҳбини боғамро хеле беҳтар кардааст. нигоҳбини гуногунҳои биологӣ дар деҳои мо хеле беҳтар шудааст. бо дастгирии маркази экологии ҷавонон дар қитъаи замини худ системаи обёрии қатъагиро насб карда истодаам. он ҳангоми парвариши сабзавот миқдори зиёди обро сарфа мекунад. Bizni faoliyatimiz shu dehqonchilik. O'zimizni yerdan, boshqa yerdan olib, makka, boshqa narsalar ekamiz. Dehqonchilik yerga urug' taylasak, uja suv yo'q, kelmay qoladi. Keyin urug'larimiz kuyadi. Shuning uchun nasozni o'rnatib, ularni sug'ormoqchimiz. Shu tomondan sizlardan bizga foyda bor. Bu glubinli nasos 18 metrga qo'yiladi. 30 ekirlik nima bilan ekan? 30 ekirlik diametrli truba bilan. Bu faqat agrorodga, polizlarga ishlatiladi, suv chiqarib. Ana shu yerdan hosilni olish uchun shu necha yildan beri o'zimizning xo'jalik yerlarimizga mehnat qilamiz. Bug'doy ekamiz va boshqa hosillarni bir necha yilki iqlim natijasida bug'doylarning yerining quvvati kam natijasida bug'doylarning hosili kamayib ketdi. Shuni ko'paytirish uchun beda ekdik, egimizga beda ekdik. Ham bedadan molga foyda, ham qolganini turib o'sha yerning quvvatini oshiramiz. Ekologiya markazi bizga buni uzoqdan yaqindan yordam berdi. Biz shuning tuxumlarini ekib, shu ekadigan gandum yerlarga ekdikda o'shani foydalanamiz. Keyin yerning u quvvatini oshirib, bizga yerga quvvat beradi. Keyin o'sha bug'doylardan yuqori hosilga olishga harakat qilamiz. Anor bog'im bor. Ana bog'im, anorni o'zini piydalaymiz. Zarzavatlarim, pomidor, batran, xalatlarni ekib budag'ish qilib piydalanmoqda. Yerlar yaxshi. Yaxshi piydalanmoqda. Ham anordan ham zarzavatdan. Markaziy ekologiya tarafidan seminarlar keçirilyapti. Shuna bizlar ishtirokchi bo'lyapmiz. Shularning orqasidan parnik qurmoqchi. Parnik qurib ishlarga sabzavotlar ekmoqchi. Keyin yerlarga dam bermoqchi. дар рафти лоиҳа кумитаҳои маҳаллӣ, гурӯҳҳои занон ва ҷавонони 5 деҳаи атрофи мамнунгоҳи бешаи палангон дар фаъолиятҳо оид ба беҳтар карда шудани замин, сарфаи об ва беҳтар намудани ҳосилнокии замин ки ба ҳифзи гуногуни биологӣ ва устувории экологӣ мусоидат карда ҷалб карда шуданд.